сиҳати ҷомеа асоси пешрафти ҳама давлату миллат ба ҳисоб меравад ва дар саломатии насли инсон албатта ғизои солим нақши муҳим дорад. боиси таассуф аст ки баъзе аз соҳибкорон маҳсулоти гӯштии муҳлати истифодаашон кайҳо гузашта ва ба ҳаёти инсон хатарнокро барои манфиати шахсияшон ба фурӯш мебароранд. танҳо дар мисоли ин гуфтаҳо метавон аз гӯшти пастсифати мурғ ки аз хориҷи мамлакат ворид карда шудаасту бар замми ин дар шароити ғайри стандартӣ нигоҳдорӣ ва ба фурӯш гузошта мешаванд ёдоварӣ намуд. ба таъкиди мутахассисон, гӯшти мурғ ки аз кишварҳои ҳазорҳо километр дур ба Тоҷикистон оварда мешавад, истифода ва истеъмоли он ба саломатии инсон хатари маргбор дорад ва садди роҳи рушди ақлонию ҷисмонии аҳолӣ ба хусус кӯдакону наврасон мегардад. истеъмоли гӯшти пастсифати яхкунонидашудаи мурғ ки аз хориҷ ворид карда мешавад, инсонро ба бемориҳои гуногун аз ҷумла саратон мубтало менамояд. имрӯз бархе аз соҳибкорону тоҷирон манфиати шахсияшонро аз манфиатҳои миллӣ боло дониста маводи ғизоии ғайри стандартиро вориди бозор менамоянд. ин дар ҳолест ки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи бехатарии маҳсулоти хӯрокворӣ ҳанӯз соли 2012 ба тасвиб расида буд ва дар асоси он соҳибкорон бояд молҳоеро ба ҷумҳурӣ ворид намоянд ки сифати паст ва ба саломатии аҳолӣ зарар надошта бошанд. аммо соҳибкорону тоҷироне ки худсарона ва бо мақсади ба даст овардани фоидаи ночиз саломатии аҳолиро сарфи назар мекунанд, дар назди қонун ҷавоб хоҳанд гуфт. инак аз тарафи суди иқтисодии шаҳри Душанбе парвандаи иқтисодӣ бо даъвои соҳибкори инфиродӣ нисбати ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди маҳсулоти дастраси шаҳри Душанбе ки гӯшти пастсифати мурғро аз хориҷи кишвар ворид намудааст, баррасӣ карда мешавад. суд меояд, хоҳишмандам аз ҷой бархезед. марҳамат шинед. маҷлиси судӣ кушода эълон карда мешавад, баррасӣ мегардад парвандаи иқтисодӣ бо даъвои соҳибкори инфиродӣ Нодирзода Ҳайдаралӣ Умаралӣ нисбати ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди маҳсулоти дастраси шаҳри Душанбе дар бораи ронидани зарари моддӣ ба маблағи 300 000 сомонӣ ва фоида аз даст рафта ба маблағи 100 000 сомонӣ. парвандаи мазкур таҳти раиси судяи суди иқтисодии шаҳри Душанбе Саидзода Зульфия Саид ва дар барраси он ба ҳайси котиби маҷлиси судӣ иштирок менамояд Замираи Ҷавҳаршо. тарафҳо шумо тибқи талаботи моддаҳои 20-22 кодекси мурофиавии иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқ доред нисбати судя ва котиби маҷлиси судӣ раддияи асоснок пешниҳод намоед. даъвогар, шумо нисбати судя ва котиби маҷлиси судӣ раддия доред ё не? ман нисбати судя ва котиби маҷлиси судӣ раддия надорам. марҳамат шинед. намояндаи ҷавобгар, шумо нисбати судя ва котиби маҷлиси судӣ раддия доред ё не? муҳтарам суд, ба судя ва котиби маҷлиси судӣ раддия надорам. марҳамат шинед. раиси кунанда Саидзода Зулфия, котиби маҷлиси судӣ Замираи Ҷавҳаршоҳ, даъвогар Нодирзода Ҳайдаралӣ, ҷавобгар Шарофзода Далер, пристави суд Беҳрӯз Рӯзибоев, эксперт мутахассис Аюбзода Аминбек. шахсияти тарафҳо муайян карда мешавад. даъвогар марҳамат. насаб, ном ва номи падар. Нодирзода Ҳайдаралӣ Умаралӣ. рӯз, моҳ ва соли таваллуд. 3 июни соли 1989. ҷои таваллуд. ноҳияи 5. миллат. тоҷик. таҳсилот. олӣ. ихтисос. иқтисодчӣ. ҷои кор ва вазифа. соҳибкори инфиродӣ. ҷои иstiqomat. шаҳри Душанбе, кӯчаи Низоми Ганҷавӣ, бинои 371, ҳуҷраи 19. марҳамат шинед. ваколати даъвогар бо шаҳодномаи силсилаи АТ 237 аз 21 январи соли 2014 ки аз ҷониби шуъбаи ба қайдгирии соҳибкорони инфиродӣ ва шахсони ҳуқуқии кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе дода шудааст, тасдиқ мегардад. ҷавобгар марҳамат. насаб, ном ва номи падар. Шарофзода Далер Сабуҳиддин. рӯз, моҳ ва соли таваллуд. 4 октябри соли 1987. ҷои таваллуд. ноҳияи Ҷаҳин. миллат. тоҷик. таҳсилот. олӣ. ихтисос. иқтисодчӣ. ҷои кор ва вазифа.
роҳбари ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди маҳсулоти дастрас. ҷои иқомат шаҳри Душанбе, кӯчаи 50-солаги Тоҷикистон, хонаи 25, ҳуҷраи 25. Аз 4 январи соли 2015 ҳамчун роҳбар дар ин ҷамъият амал мекунам ва нусхаи қарорро ба суд пешниҳод мекунам. марҳамат. ҷавобгар бо қарори ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди маҳсулоти дастари шаҳри Душанбе таҳти рақами 4 аз 4 январи соли 2005 ба ҳайси директори ҷамъияти мазкур интихоб гардида то ҳол фаъолият дорад. тарафҳо ба шумо ҳуқуқ ва уҳдадории мурофиавиятон тибқи талаботи моддаҳои 40, 48, 131, 137 кодекси мурофиавии иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ гардидааст фаҳмонида мешавад. Бояд қайд намуд ки шахсони иштирокчиёни парванда ҳуқуқ доранд бо маводи парванда шинос шаванд, нусха бардоранд, аз он иқтибос гиранд, далелҳо пешниҳод кунанд, дар таҳқиқи далелҳо иштирок намоянд, ба дигар шахсони иштирокчӣ савол диҳанд, дархост арз намоянд, ба суди иқтисодӣ баёнот диҳанд, оид ба масъалаҳое ки дар ҷараёни баррасии парванда ба миён омадаанд, ваҷҳои худро пешниҳод намоянд, бо дархости арз намудаи дигар шахсон шинос шаванд, муқобили дархост ва ваҷҳои дигар шахсони иштирокчӣ норӯзигӣ баён кунанд, нусхаи санадҳои судиро ки дар шакли ҳуҷҷати алоҳида қабул гардиданд гиранд, нисбат ба санадҳои судӣ шикоят арз кунанд. даъвогар ҳуқуқ дорад ҳангоми баррасии парванда дар суди иқтисодии марҳилаи якум то қабули санади судӣ ки бо он баррасии парванда моҳиятан анҷом меёбад асос ё предмети даъворо тағйир диҳад, андозаи талаботи даъворо зиёд ё кам намояд, аз даъво пурра ё қисман даст кашад. ҷавобгар ҳуқуқ дорад ҳангоми баррасии парванда дар суди иқтисодии марҳилаи якум даъворо пурра ё қисман эътироф намояд, даъвои муқобили даъво пешниҳод намояд. тарафҳо метавонанд бо тартиби муқаррар намудаи боби 15 кодекси мазкур ба баррасии парванда бо созиши оштӣ хотима бахшанд. даъвогар ба шумо ҳуқуқ ва уҳдадории мурофиавиятон фаҳмост? муҳтарам суд, ҳуқуқ ва уҳдадориҳои мурофиавиам ба ман фаҳмост. марҳамат шинед. намояндаи ҷавобгар ба шумо ҳуқуқ ва уҳдадории мурофиавиятон фаҳмост? муҳтарам суд, ба ман ҳуқуқ ва уҳдадориҳои мурофиавиам фаҳмост. марҳамат шинед. фикри тарафҳо доир ба пайдарҳамӣ гузарондани амалҳои мурофиавӣ шунида мешавад. даъвогар фикри шумо? муҳтарам суд, пайдарҳамӣ гузарондани амалҳои мурофиавиро ба салоҳияти суд мегузорам. марҳамат шинед. намояндаи ҷавобгар фикри шумо? Ба салоҳияти суд мегузорам. марҳамат шинед. суд фикри тарафҳоро шунида дар ҷояш таъин кард. пайдарҳамӣ гузарондани амалҳои мурофиавӣ аз эълони моҳияти аризаи даъвогӣ оғоз гардида, тарафҳо пурсида шуда, дигар далелҳои парванда ҳаматарафа таҳқиқ карда шаванд. доир ба моҳияти даъвои пешниҳод гарда маълумоти мухтасар пешниҳод мегардад. даъвогар ба суд бо аризаи даъвогӣ муроҷиат намуда, асос овардааст ки ӯ соҳибкори инфиродӣ буда, дар моғазаи шахсияш воқеъ дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Неъмат Қарабоев 115 ба фурӯши маҳсулоти хӯрокворӣ машғул мебошад. 3 сентябри соли 2017 бо мақсади дастрас намудани маҳсулоти гӯшти мурғ бо ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди маҳсулоти дастраси шаҳри Душанбе шартнома бастааст. аз рӯи шартнома ӯ ба ҷавобгар маблағи 100 000 сомонӣ пешпардохт намуда, қисми боқимондаи маблағ 200 000 сомониро баъди дастрас намудани маҳсулот пардохт мекунад. баъди имзои шартнома ӯ 100 000 сомониро бо таври нақдӣ ба намояндаи ҷавобгар пешпардохт кардааст ки намояндаи ҷавобгар рӯзи 3 октябри соли 2017 ҷамъ 100 адад борҷома маҳсулоти хушсифати гӯшти мурғро дастрас кардааст ки худи ҳамон рӯз қисми боқимондаи маблағ 200 000 сомониро пардохт намудааст. гӯшти мурғро дар мағозааш ба фурӯш гузоштааст. рӯзи 10 октябри соли 2017 кормандони Тоҷикстандар гӯшти мурғи дар мағоза барои санҷиш ба озмӯшгоҳ бурданд. мувофиқи хулосаи санҷиш гӯштҳои номурда пасифат буда, истеъмоли он хатарнок мебошанд. бинобар ин бо санад аз 10 октябри соли 2017 95 адад борҷомаи гӯшти мурғи пасифат ва истеъмолаш барои саломатӣ хатарнок аз муомилот бароварда шудааст. сипас нисбати ӯ протокол тартиб дода, бо қарори агентии Тоҷикстандар аз 12 октябри соли 2017 ӯ ба ҷавобгарӣ маъмурӣ кашида шуда, нисбаташ ҷазои ҷарима таъин карда шудааст ки ҷаримаро пурра ба фоидаи давлат пардохт кардааст. азбаски ӯ барои харидани гӯшти мурғ ба ҷавобгар 300 000 сомонӣ пардохт карда буд ва ҷавобгар тибқи шартнома ба сифати гӯшт масъулият дорад ва бояд ин маблағро ҷумру намояд. ҳамзамон агар ӯ ин миқдор гӯшти мурғро ба фурӯш мегузошт, он гоҳ ба маблағи 100 000 сомонӣ фоида ба даст меовард.
бо сабаби пасифат будани гӯшти мурғи овардаи ҷавобгар ӯ 100 000 сомонӣ фоидаро аз даст дод. Бинобар ин аз суд хоҳиш намудааст ки аз ҳисоби ҷавобгар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди маҳсулоти дастраси шаҳри Душанбе ба фоидаи ӯ зарари моддӣ ба маблағи 300 000 сомонӣ ва фоидаи аз даст рафта ба маблағи 100 000 сомонӣ рӯёнда шавад. Даъвогар даъворо дастгирӣ мекунед? ман аризаи даъвогиамро дастгирӣ мекунам. марҳамат шинед. намояндаи ҷавобгар даъворо эътироф мекунед ё не? муҳтарам суд, ман аризаи даъвогиро эътироф намекунам. марҳамат шинед. суд ба моятан баррасии парванда шурӯъ мекунад. шунида мешавад байоноти даъвогар. ман соҳибкори инфиродӣ ҳастам ва дар мавзӯи воқеъ дар суроғаи шаҳри Душанбе кӯчаи Неъмат Қарабоев 115 ба фурӯши маҳсулоти хӯрокворӣ машғул мебошам. рӯзи 3 сентябри соли 2017 бо ҷдм маслои дастрас дар бораи дастрас кардани гӯшти мурғ шаҳрнома бастем. аз рӯи шаҳрномаи бастаи мо ҷавобгар уҳдадор буд ки аз хориҷи кишвар гӯшти бо сифати мурғро дастрас мекард ва ман 100 000 сомонӣ пешпардохт намуда қисми боқимондаи он 200 000 сомонӣ баъди овардани гӯшти мурғ пардохт мекардам. тибқи шаҳрнома ман уҳдадории худро иҷро намудам. ба ҷавобгар 100 000 сомонӣ пешпардохт намуда ва ҷавобгар ба ман 100 борҷомаи гӯшти мурғро дастрас кард. сипас гӯшти овардашударо дар мағозаам ба фурӯш гузоштам. рӯзи 10 октябри соли 2017 дар мағозаам савдо доштам ва дар ин ҳолат кормандои агентии Тоҷикистанда омада маҳсулоти ба фурӯш гузоштаи манро санҷиданд. дар натиҷаи санҷиш ба сифати гӯшти мурғ шубҳа пайдо карда ба лабораторияи агентии Тоҷикистанда бурда аз санҷиш гузаронданд. дар натиҷаи санҷиш муайян карда шуд ки гӯшти мурғ пасифат ман ба ту сертификата пешниҳод карда будам. сертификати ту ягон асос надорад. аз ин рӯ қисми боқимондаи 94 борҷома бо санад гирифта фурӯши онро манъ кардаам. ман фикр мекунам ки ҷавобгар барои маҳсулоти овардааш бояд ҷавоб диҳад ва маблағи додаамро баргардонад. ба хусуси баргардонии 300 000 сомонӣ маблағи қарз ба ҷавобгар муроҷиат кардам, лекин ҷавобгар бо асоси он ки нисбати моли овардааш сертификати мутобиқа дорад, аз пардохт намудани он саркашӣ намуд. аз ин рӯ ман зарур шуморидам ки ба суди иқтисодӣ барои зарар расонида шудаам муроҷиат кунам. ҳамзамон маълум карданиям ки агар ҷавобгар моли хушсифат меовард, ман аз фурӯши он 100 000 сомонӣ фоида медидам ва бо гуноҳи ҷавобгар аз ин миқдор фоидаро аз даст додам. бинобар ин аз суд хоҳиш мекунам ки аз ҳисоби ҷавобгар ҷдм маҳсулоти дастраси шаҳри Душанбе ба фоидаи ман зарари маблағи моддӣ ба андозаи 300 000 сомонӣ ва фоидаи аз даст рафта ба маблағи 100 000 сомонӣ ҷамъ 400 000 сомонӣ рӯёнда шавад. ҳамзамон боҷи давлатӣ ба маблағи 8 000 сомонӣ ки ҳангоми пешниҳоди аризаи даъвогӣ ба фоидаи давлат супорида будам аз ҳисоби ҷавобгар ба фоидаи ман рӯёнда шавад. намояндаи ҷавобгар байоноти дар майсуд додаи даъвогарро шунидед ва дурустии онҳоро тасдиқ мекунед ё не ва ба ӯ савол доред ё не? муҳтарам суд, байоноти додаи даъвогарро шунидам, қисман тасдиқ мекунам ва ба ӯ савол дорам. марҳамат. 100 борҷома гӯшти мурғро ҳангоми қабул кардан ягон борҷома кушода шуда буд ё не? 100 борҷомаи гӯшти мурғро бе ягон камбудӣ қабул кардан ягонта кушода набуд, лекин борҷомаҳо кӯҳна буданд. ба муҳлати амали гӯшт аҳамият дода будӣ? муҳлати истеъмоли гӯшт нагузашта буд, лекин борҷомаҳо аз рӯи намои зоҳирӣ муҳлаташ то моҳи декабри соли 2017 пешбинӣ шуда буд. то рӯзи санҷиш чанд борҷома гӯшти мурғро фурӯхтӣ? 5 борҷомаи гӯшти мурғро фурӯхтагӣ будам. ягон нафар нисбати сифати гӯшти мурғи харидоршуда шикоят кардан аст? не албатта, вале кормандои агентии Тоҷикстандар баъди санҷиш муайян кардани гӯшти мурғ пасифат будааст ва истеъмолаш барои саломатӣ хатарнок аст. чӣ магар ягон нафар бемор шавад шикоят кунад, баъд гуноҳи худро эътироф мекунад. ман ҳеҷ гоҳ аз доираи қонун берун фаъолият накардам ва намекунам. ман ба хотири фоида ба даст овардан виҷдонамро намефурӯшам. чӣ хел виҷдонози худат қайд кардӣ ки дар баёнотат 5 борҷома гӯшта фурӯхтӣ, фоидаша гирифтӣ? ман тура бовар кардам ин борҷомаро фурӯхтам. хулосаи маҳкумоти давлатӣ аст ки гӯшти ту ман вай хулосаро эътироф намекунам, ман ба ту сертификата нишон дода будам. ҳангоми қабул кардани гӯшти мурғ ягон шикоят накардӣ ку? фора нафора маблаға бармегардонам. ман ба ту ягон маблағ барнамегардонам, аз ту қарздор нестам. муҳтарам суд, ман дигар савол надорам ба даъвогар. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон моддаи 3. ҳуқуқи истеъмолкунанда. истеъмолкунанда ҳуқуқ дорад ба маълумот доир ба мол ва ҳамчунин доир ба истеҳсолкунандагони он, ба бехатарии мол, ба интихоби озоди мол, ба сифати муносиби мол,
ба ҷуброни пурраи зараре ки бинобар нуқсони мол расидааст ба суд ва дигар мақомоти ваколатдори давлатӣ барои ҳимояи ҳуқуқ ва манфиатҳои худ муроҷиат намояд. байоноти намоянда ҷавобгар шунида мешавад. байни ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди маҳсулоти дастрас шаҳри душанбе ва соҳибкор шартномаи хариду фурӯши маҳсулоти гӯшти мурғ баста шуд. дар асоси ин шартнома мо уҳдадор будем ки аз хориҷи кишвар ба соҳибкор 100 борҷома гӯшти мурғро дастрас намоем. соҳибкор уҳдадор буд ки маблағ пешпардохт ба миқдори 100 000 сомонӣ ва ҳангоми қабул кардани маҳсулоти мурғ 200 000 сомонӣ пардохт намояд. дар ҳақиқатан аз ҷониби соҳибкор 100 000 сомонӣ маблағ пешпардохт карда шуд. ҳангоми дастрас намудани маҳсулоти гӯшти мурғ аз хориҷи кишвар ба соҳибкор маҳсулот пешниҳод карда шуд бо сертификати мутобиқат оиди босифат будани гӯшти мурғ. соҳибкор маҳсулотро қабул намуда 200 000 сомонӣ маблағ пешпардохт намуд. яъне дар натиҷа уҳдадории мо дар назди соҳибкор пурра иҷро гардид. вале чанд рӯз нагузашта соҳибкор ба ман муроҷиат намуда аз ман пурсид ки маблағ 300 000 сомонӣ бозпас гардонад бо сабаби он ки гӯё кормандони тоҷикстандар ӯро санҷиш гузаронда бинобар сабаби мутобиқат накардани гӯшти мурғ ба талаботи стандартӣ аз муомилот гӯшташро бароварданд. ман бо ин асос розӣ шуда наметавонам, зеро ман чунин фикр мекунам ки гӯшти овардаи ман ба талабот ҷавобгӯ мебошад. фикр мекунам ки худи соҳибкор гунаҳгор бошад. гӯшти мурғ хусусияти нигобини махсуси худро дорад. мумкин худи соҳибкор дар мағозааш гӯштро вайрон кардааст. дар ҳолати яхдонҳо нигоҳ гӯштро мумкин худат вайрон кардӣ, дар ҳолати яхдон нигоҳ надоштӣ. ман ба ту сертификат нишон дода будам, гӯшти овардаи ман ягон камбудӣ надорад. шояд соҳибкор худаш бори аввал аст мумкин ба гӯшти мурғ хел бори аввал аст гунаҳгори мумкин 5 борҷома гӯшти мурғро фурӯхтӣ ку ягон кас шикоят накардааст. суд шуморо огоҳ менамояд. хоҳишмандам тартиби мурофиаи судиро намоед. марҳамат шуд. дар мағозааш гӯштро пасифат кардааст. бинобар ин ман аризаи давогии соҳибкорро дастгирӣ намекунам. аз суд хоҳиш мекунам ки бинобар беасос буданаш рад карда шавад. даъвогар, шумо байоноти дар маҷлиси ҷудои намояндаи ҷавобгарро шунидед ва дурустии онҳоро тасдиқ мекунед ё не? шунидам, қисман тасдиқ мекунам ва ба ӯ савол дорам. хулосаи санҷиши лаборатории агенти тоҷикстандартро эътироф намекунед магар? ман хулосаи тоҷикстандартро эътироф намекунам, зеро ман мутобиқати сертификат ба ту пешниҳод карда будам. ба як сертификати мутобиқат асос карда гӯшти пасифати худро дар ман гузарондед. барои он ки ҳангоми қабул кардани гӯшти мурғ ту вақти қабул кардӣ аз ман ягон норозигӣ баён накардӣ. ман ба ту сертификата пешниҳод кардам. инчунин худат бо дар маҷлиси суди худат баёнот додӣ ки 5 борҷома гӯшти мурғро фурӯхтӣ, мардум харидасту, ягон кас шикоят накард. ба андешаи ту истеъмолкунандагон бемор шаванд шикоят кунанд, баъд гуноҳи худро эътироф мекунед. то ҳол ягон кас шикоят накардааст ку. хулосаи мақомоти давлатӣ аст ки гӯшти ман вай хулосаи дастгирӣ намекунам. маблаға бармегардонед. ман ба ту ягон маблағ бар намекунам. аз ту қарздор намебошам. ман уҳдадориамро дар назди ту иҷро кардам. иҷро накардам. қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи стандартонӣ моддаи 16 нишонаи мутобиқат ба стандартҳои давлатӣ қисми 5 барои истеҳсолкунандаи объектҳои стандартонӣ бо нишонаи мутобиқат тамғагузорӣ шуда, инчунин дар ҳолати дар борҷомаи маҳсулот ё ҳуҷҷатҳои ҳамроҳшаванда дарҷ намудани рақами стандартҳои минтақавӣ ва давлатӣ ҷиҳати риоя намудани талаботи стандартҳои дахлдор ҳатмӣ мебошад. далелҳои ба суд пешниҳод гарда таҳқиқ ва эълон карда мешаванд. нусхаи шаҳрнома аз 3 сентябри соли 2017 таҳти рақами 28, нусхаи борқатҳо ва расиди пардохтаи маҳсулот, нусхаи қарор дар бораи таъин намудани ҷазои маъмурӣ, санад дар бораи аз муомилот гирифтани маҳсулоти хӯроквории хатарнок, варақаи пардохти боҷи давлатӣ, сертификати мутобиқат, огоҳинома оиди тартиби пеш аз судӣ. тарафҳо, оё шумо хоҳиши пурра кардани далелҳои парвандаро доред ё не? ман хоҳиши пурра кардани далелҳои парвандаро надорам. марҳамат шунед. намояндаи ҷавобгар, шумо? муҳтарам суд, ман дархости шифоӣ дорам. аз суд хоҳиш мекунам ки барои пурра ва моҳиятан баррасӣ намудани парванда намояндаи тоҷикстандарте ки дар мағозаи соҳибкор санҷиш гузарондааст пурсида шавад. марҳамат шунед. даъвогар, фикри шумо дар хусуси намояндаи ҷавобгар шунида мешавад. муҳтарам суд, ман дархост пешниҳодшударо дастгирӣ намекунам, бинобар сабабе ки нисбати ман агенти тоҷикстандар қарор қабул кард ва ман ба ҷавобгарӣ маъмурӣ кашида шудам. фикр мекунам ки ин дархост асос надорад. аз суд хоҳиш мекунам ки рад карда шавад. марҳамат шунед. суд фикри тарафҳоро шунида дар ҷояш таъин кард.
барои ҳаматарафа пурра ва холисона баррасӣ намудани парванда нишондоди эксперт мутахассис аҳамияти калон дорад ва дар ҳалли дурустии баҳс мусоидат менамояд. аз ин рӯ дархост қонеъ карда шавад санҷишгар Аюбзода Аминбек ба ҳайси эксперт мутахассис пурсида шавад. санҷишгар Аюбзодаро барои пурсиш ба суд таъмин намоед. шахсияти эксперт мутахассис муайян карда мешавад. эксперт хоҳишмандам насаб, ном ва номи падар. Аюбзода Аминбек Азизбек. рӯз, моҳ ва соли таваллуд. 20 май соли 1989. ҷои таваллуд. Шаҳри Душанбе. миллат. Тоҷик. таҳсилот. Олӣ. ихтисос. Иқтисодчӣ. ҷои кор ва вазифа. Мутахассис агентии Тоҷикстандар. ҷои истиқомат. шаҳри Душанбе, кӯчаи Наврӯз, хонаи 68. барои тасдиқи шахсиятатон ба суд шаҳодатномаи худро пешниҳод намоед. шахсияти эксперт мутахассис бо шаҳодатномаи таҳти рақами 13 аз 12 январи соли 2015 ки аз ҷониби директори агентии Тоҷикстандар дода шудааст тасдиқ мегардад. эксперт мутахассис, шумо барои додани хулосаи ғалат ва саркашӣ кардан аз додани хулоса мутобиқи моддаҳои 351 ва 352 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҷавобгарии ҷиноятӣ кашидан огоҳ карда мешавед ва дар хусуси огоҳ шудани худ ба суд забонхат диҳед. котиб марҳамат. шумо даъвогар Нодирзода Ҳайдаралиро мешиносед ва бо ӯ чӣ муносибат доред? Ман даъвогарро бори аввал дар мағоза дида будам ва бо ӯ ягон муносибат надорам. даъвогар ин нишондоди экспертро тасдиқ мекунед? ман нишондоди экспертро тасдиқ мекунам. марҳамат шинед. эксперт мутахассис, шумо намояндаи ҷавобгар Шарофзодаро мешиносед ва бо ӯ чӣ муносибат доред? Шарофзодаро бори аввал мебинам ва бо ӯ ягон муносибат надорам. намояндаи ҷавобгар, шумо нишондоди эксперт мутахассисро тасдиқ мекунед? таздиқ мекунам. марҳамат шинед. эксперт мутахассис, шумо доир ба гӯшти мурғи пасифат ки санаи 10 октябри соли 2017 аз мағозаи соҳибкори инфиродӣ Нодирзода Ҳайдаралӣ аз муомилот гирифта шуда буд, чӣ маълумот доред ва чиро медонед ба суд маълум намоед? ман ҳамчун мутахассиси агентии Тоҷикстандар рӯзи 10 октябри соли 2017 дар ҳудуди ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе санҷиши нақшавии сифати маҳсулоти хӯрокаро гузарондам. ҳангоми гузарондани санҷиш дар мағозаи соҳибкор Нодирзода Ҳайдаралӣ муайян кардам ки ӯ гӯшти мурғро ба фурӯш гузоштааст. ман нисбати сифати гӯшти мурғ шубҳа пайдо карда як бор ҷома гӯшти мурғро гирифта барои санҷиши ба лабораторияи Тоҷикстандар бурдам. санҷиш муайян кард ки гӯшти мурғи ба фурӯш гузоштаи соҳибкор пассифат буда истеъмолаш барои сертификати муҳтарам намояндаи ҷавобгар монед ман баромад кунам баъд савол дошта бошед ба саволатам ҷавоб медиҳам. санҷиш муайян кард ки гӯшти мурғ аз тарафи соҳибкор ба фурӯш гузошта шуда пассифат ба истеъмолаш барои саломатӣ ниҳоят хатарнок аст. ман аз соҳибкор пурсидам ки гӯшти мурғро аз кадом ширкат хаridааст. ӯ гуфт ки гӯшти мурғро худам аз хориҷи кишвар ворид кардам. шумо танҳо санҷиш гузарондед ва ҳамроҳатон борҷомаҳоро бурдед, ба ман ягон чиз нагуфтед. аз ин рӯ бо тартиб додани ҳуҷҷат боқимондаи гӯшти мурғ дар 94 борҷома аз мағозаи соҳибкор гирифта шуда фурӯши он манъ карда шуд. ҳамчунин нисбати соҳибкор чора андешида шуда ӯ ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуд ки ҷаримаро бо фоидаи давлат пардохт кардааст. даъвогар нишондоди эксперт мутахассисро шунидед ва дурустии онро тасдиқ мекунед ва ба ӯ савол доред ё не? қисман тасдиқ мекунам ва ба ӯ савол дорам. марҳамат. барои чӣ шумо нисбати роҳбарияти ҷДМ масъули дастраси шаҳри Душанбе барои ворид кардани моли пассифат чораҷӯӣ накардед? ман аз шумо пурсидам ки гӯшти мурғро аз кадом ширкат хаridед, шумо пинҳон карда ба ман нагуфтед. ман дигар саволам. марҳамат шинед. намояндаи ҷавобгар, шумо нишондоди эксперт мутахассисро шунидед, дурустии онро тасдиқ мекунед ё не ва ба ӯ савол доред ё не? таздиқ намекунам ва ба ӯ савол дорам. марҳамат. вақте ки шумо санҷиш гузаронида дар мағозаи соҳибкор гӯшт дар кадом ҳолат қарор доштанд? дар ягдонаҳои махсус ва дар ҳолати санитарӣ нигоҳ дошта мешуданд. ба ақидаи шумо ба сифати гӯшт кӣ гунаҳгор мебошад? ба сифати гӯшт кадоме ки гӯшти мурғро аз хориҷи кишвар ворид кардааст ҳамон гунаҳгор мебошад. муҳтарам суд, ман нишондодро дастгирӣ намекунам. дигар савол надорам. диди гунаҳгор худат будаи аз ман гунаҳгор нестам. ман вақти гӯштро овардам, худат қабул кардам. ман ягон касафират накардам. ва ту
намегардонам маблағатро. қонун аст бармегардонед. Қонун аст вақт нишон медиҳад мебинед. намояда ҷавобгар даъвогар суд шуморо огоҳ менамояд. марҳамат шинед. суд бахшид. експерт шумо озод ҳастед, метавонед дар маҷлиси судӣ гузашта шинед ва метавонед баромада равед. таҳқиқи далелҳо хотима ёфта эълон карда мешавад ва суд ба музокираҳои судӣ шурӯъ менамояд. баромади тарафҳо шунида мешавад. даъвогар сухан барои баромад ба шумо дода мешавад. муҳтарам суд, ман аризаи даъвогиамро пурра ҷонибдорӣ мекунам. ба хулосаи лабораторияи агентии тоҷикстандарт маълум шуд ки гӯшти мурғ пассифат будааст ва истеъмолаш барои саломатӣ хатарнок аст. ин ҳолатро эксперт мутахассис Аюбзода дар маҷлиси судӣ тасдиқ намуд ва гуфт ки гӯшти мурғи пассифат аз хориҷи кишвар ворид шудааст. яъне ҷавобгар аз хориҷи кишвар гӯшти мурғи пассифатро ворид карда ба ман фурӯхтааст. маҳз ҳамин ҳолат буд ки манро ба ҷавобгарӣ маъмурӣ кашидаанд. ман пассифа будани гӯшти мурғро намедонистам. гуноҳи ман танҳо ҳамин буд ки пеш аз қабул кардани гӯшти мурғ онро аз санҷиши лабораторияи агентии Тоҷикстандарт нагузаронидам. аз рӯи бandi 4 шартномаи байни ман ва ҷавобгар дастраскунандаи мол яъне ҷавобгар ба моли пассифат масъулият дорад ва ҳангоми пассифат будани он маблағҳоро бармегардонад. вале ба муроҷиати ман дар хусуси баргардонидани маблағи 300 000 сомонӣ ҷавобгар ҷавоби рад дод. агар ҷавобгар моли хушсифатро меовард, ман аз фурӯши он 100 000 сомонӣ фоида медидам ва бо гуноҳи ҷавобгар аз ин миқдор фоида маҳрум шудам. бинобар ин аз суд хоҳиш мекунам ки аз ҳисоби ҷавобгар ҷедимаи маҳсулоти дастраси шаҳри Душанбе ба фоидаи ман маблағи зарари моддӣ 300 000 сомонӣ ва фоидаи аз даст рафта 100 000 сомонӣ, ҷамъ 400 000 сомонӣ ва боҷи давлатӣ ба маблағи 8 000 сомонӣ ки ҳангоми пешниҳоди аризаи даъвогӣ ба фоидаи давлат супоридагӣ будам, аз ҳисоби ҷавобгар ба фоидаи ман рӯёнида шавад. марҳамат шинед. намоядаи ҷавобгар сухан барои баромад ба шумо дода мешавад. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди маҳсулоти дастраси шаҳри Душанбе яке аз ширкатҳои бонуфизи дар ҷумҳурӣ мебошад. мо зиёда аз 10 сол ин ширкатро баром мода ба фурӯши маҳсулоти гӯшти мурғ босифат машғул мебошем. гӯшти овардаи мо хушсифат мебошад, зеро ҳангоми мо ба соҳибкорон дастрас мекардем гӯштро, ягон нафаре аз онҳо шикоят намекарданд. гӯштро мо ба сертификати мутобиқат ба соҳибкор дастрас намудем. аз ҷониби соҳибкор ягон эрод нисбати гӯшти мо овардаи мо гирифта нашуда буд. инчунин худи соҳибкор дар маҷлиси судӣ баёнот дод ки 5 борҷома гӯштро фурӯхтааст, ягон нафар нисбати гӯшти харида шикоят накардааст. хулосаи Тоҷикстандартро оиди пассифат будани гӯшти мурғро ман дастгирӣ намекунам, зеро мо мутобиқати сертификат пешниҳод карда будем ба соҳибкор. ман фикр мекунам ки худи соҳибкор дар мағозааш бинобар сабаби риоя накардани талаботи гӯшти мурғ гӯштро пассифат кардааст. бинобар ин аз суд хоҳиш мекунам ки аризаи даъвогиаш рад карда шавад. марҳамат шинед. тарафҳо ҳимоятан баррасии парванда анҷом ёфтааст ва суди иқтисодӣ барои қабули қарор ба хонаи алоҳида меравад. хоҳишмандам аз ҷой бархезед. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон моддаи 18 оқибати фурӯши моли дорои сифати номатлуб. истеъмолкунандае ки ба ӯ моли дорои сифати номатлуб фурӯхтаанд ва ӯро фурӯшанда пешакӣ аз он огоҳ накардааст, ҳуқуқ дорад бо хости худ талаб намояд ки нуқсони молро бемузд бартараф намуда ё маблағе ки барои ислоҳи он аз ҷониби истеъмолкунанда ё шахси сеюм харҷ шудааст, ҷуброн карда шавад. шартномаи хариду фурӯш бекор карда шавад. нархи хариди мол мутобиқан кам карда шавад. ҳамзамон истеъмолкунанда ҳуқуқ дорад ҷуброни пурраи зарари дар натиҷаи фурӯхтани моли дорои сифати номатлуб ба ӯ расидаро талаб намояд. суд меояд. хоҳишмандам аз ҷой бархезед. ҳалнома аз номи ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастрасии моддаҳои 165, 168 ва 174 кодекси мурофиави иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон суд ҳал кард
даъвои соҳибкори инфиродӣ нодирзода ҳайдаралӣ умаралӣ нисбати ҷамъияти дорои маҳсулияти маҳдуди маҳсулоти дастраси шаҳри душанбе дар бораи рондани зарари моддӣ ба маблағи 300 000 сомонӣ ва фоида аз даст рафта ба маблағи 100 000 сомонӣ қисман қонеъ карда шавад. аз ҳисоби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди маҳсулоти дастраси шаҳри душанбе ба фоидаи соҳибкори инфиродӣ нодирзода ҳайдаралӣ зарари моддӣ ба маблағи 285 000 сомонӣ фоида аз даст рафта ба маблағи 28 500 сомонӣ ва боҷи давлатӣ пардохт гардида ба маблағи 6270 сомонӣ ронда шавад. даъвои соҳибкори инфиродӣ нодирзода ҳайдаралӣ умаралӣ нисбати ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди маҳсулоти дастраси шаҳри душанбе дар қисми рондани зарари моддӣ ба маблағи 15 000 сомонӣ ва фоида аз даст рафта ба маблағи 71 500 сомонӣ рад карда шавад. нисбати ҳалномаи мазкур дар муддати 1 моҳ аз рӯзи гирифтани ҳалнома тавассути ҳамин суд ба марҳилаи кассатсионии суди олии иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон шикояти кассатсионӣ овардан мумкин аст. судя саидзода имзо. ҳақ ба ҳақдор расид. курсон нашав аз болои шикоят мекунам. ман пула ба ту бар намегардонам. бармегардон, мебинем, бармегардон. марҳамат шинед. ҳалнома дар ҳаҷми пурраш дар муддати 5 рӯзи баъди қабули он ба тарафҳо супорида мешавад. даъвогар, ба шумо моҳияти ҳалнома фаҳмост? моҳияти ҳалнома ба ман фаҳмост. марҳамат шинед. намояндаи ҷавобгар, моҳияти ҳалнома ба шумо фаҳмост? фаҳмост ва ман аз болои он ба марҳилаи болоӣ шикоят мекунам. шумо ҳуқуқ доред нисбати санъати судӣ шикоят намоед. маҷлиси судӣ пӯшида эълон карда мешавад.